дар ҳошияи солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия 2025-2030 бо ибтикори факултети фаъолияти гумрукӣ ва амнияти иқтисодии донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон конфронси ҷумҳуриявии илмӣ назариявӣ дар мавзӯи нақши мақомоти гумрук дар таъмини самаранокии иқтисоди миллӣ баргузор гардид. дар ҳамоиши илмӣ масъулон аз хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва олимону коршиносон аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ки дар онҳо мутахассисони соҳаи гумрук омода карда мешаванд иштирок намуданд. иброз гардид ки таъсиси факултети фаъолияти гумрукӣ ва амнияти иқтисодӣ самараи ҳамкории донишгоҳ бо хадамоти гумрук ва дар ин замина ҷалби мутахассисони бо таҷрибаи соҳа ба раванди таълим ва омодасозии кадрҳои соҳибтахассус мебошад бо мақсади баланд бардоштани сатҳи дониш ва малакаҳои тахассусии донишҷӯён, самтҳои гуногуни фаъолияти гумрукӣ ва роҳҳои самарабахши истифодаи таҷҳизоти техникии назорати гумрукӣ дар озмоишгоҳи муосири соҳавии муассиса омӯзонида мешавад. дар дораи конференсияи мазкур масъалаҳои муҳими рушди хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баррасӣ ва таҳлил қарор мегиранд. аз ҷумла масъалаҳои рушди технологияи муосир дар низоми гумрукии ҷумҳурии тоҷикистон, рақамикунонии иқтисодиёт ва нақши он дар рушди содироти кишвар, масъалаҳои танзими тарифи гумрукӣ ва ғайритарифии фаъолияти иқтисоди хориҷӣ мавриди таҳқиқ ва таҳлили ҳамаҷонибаи олимони соҳа қарор гирифта пешниҳод карда мешаванд. таъсиси механизми электронии санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар соҳаи фаъолияти гумрукӣ аз зумраи дастовардҳои назаррас ба шумор рафта, фаъолияти он ба самти соддагардонии расмиёти савдо, кам кардани монеаҳо, рушди тиҷорат, таъмини амнияти иқтисодии мамлакат ва рушди ҳукумати электронӣ дар тоҷикистон ки ба ғанӣ гардидани буҷети давлатӣ тавассути ҷамъоварии дурусти пардохтҳои гумрукӣ мусоидат менамояд, равона гардидааст. дар ҳамоиши илмӣ мавзӯъҳои истифодаи технологияҳои рақамӣ, назорати гумрукии молҳо ва воситаҳои нақлиёт дар тоҷикистон, нақши мақомоти гумрук дар таъмини самаранокии иқтисоди миллӣ, ҳолат ва дурнамо, рақамикунонии низоми гумрукии тоҷикистон ва нақши он дар рушди содирот маърузаҳои пурмуҳтаво ироа гардида, барои татбиқи амалии назарияҳои илмӣ дар амалия пешниҳодҳои мушаххас карда шуд.